дар корти бонкиатон вазъияти шубҳанок мушоҳида мешавад. Яъне На вашем счете замечена подозрительная активность. салом арз мекунам ба ҳама подписчикои канали роҳнамо ва барои он нафароне ки бори аввал видеои маро тамошо мекунанд. дар хизмати шумо ман мубориз аҳадов. хеле ба мо маълум аст, фиребгарони интернетӣ яъне мошенникҳо тӯли солҳост дар интернет ба фиреби мардум машғул буда ҳар сол тахминан 15 миллион одамро тариқи зангҳои бардуруғу воҳиманок ва таҳдидӣ ба доми худ меғалтонанд ки ҳамаи ин ба зарари мову ба фоидаи онҳост. пас аз ба намоиш гузоштани қисмҳои якум ва дуюми видеои гузашта оиди хакерҳо, аксарияти муҳоҷирон дар комментариҳо шикоят карданд ки баъзе маблағҳоро аз корти бонкиашон дуздида буданд. қисми дигарашон якчанд зангҳои шубҳаноку таҳдидро мушоҳида намуданд ки аз онҳо маълумотҳои шахсӣ ва рақами корти бонкиро талаб кардаанд. аз ҳамин сабаб ба хулосае омадам то шуморо аз ин системаи дуздии мошенникои интернетӣ ҳам огаҳ созам, то аз чунин домҳои фиреб эмин бошед. хуб дӯстон, биёед ки оиди сарпарастони канал маълумот медиҳам. баъдан видеоро якҷоя тамошо мекунем. оиди гузаштани сарҳад дар Москав таксиҳо кам нестанд, вале мо онеро интихоб кардаем ки бо муҳоҷирон муомилаи хуб дошта, мошинҳои замонавӣ ва нархашон бошад нисбатан арзон, рақамҳо барои тамос. инчунин муҳоҷироне ки бордоронду мехоҳанд ба ватан равон кунанд, ин фураҳоро тавсия медиҳем ки тӯли солҳост борҳои муҳоҷиронро мебаранд ва аксарият аз инҳо миннатдор ҳам ҳастанд. метавонед ба ин рақамҳо занг занед. методи дигари дуздии хакерҳо бо номи дар корти бонкиатон вазъияти шубҳанок мушоҳида мешавад, яъне на вашем счете замечена подозрительная активност. мошенникҳо бохабаранд ки тариқи муаррифӣ шудан аз номи ягон кумитаи давлатӣ маълумотҳои шахсии одамон ва хусусан муҳоҷиронро ба даст овардан осонтар аст. боз такрор шавад ҳам мегӯям ки аллакай якчанд муҳоҷирон схемаро мушоҳида карданд ва қисме ба ин дом дарафтоданд. шояд рӯзе ин фиребгарони интернетӣ ба шумо ҳам занг зананд ва худро пулис ё коргари банк муаррифӣ карда мегӯянд. дар корти бонкиатон вазъияти шубҳанок мушоҳида мешавад. барои муайян намудани ҷои гунаҳгор ва дастгир кардани ӯ ба мо ному насаб, санади таваллуд, рақамҳои корти банкомат, пин-код ва коди бехатарии пушти картаи шумо лозим аст. баъзан хоҳиш мекунанд ҳоло дар экрани телефонатон ҷое барои пин-код пайдо мешавад. дар он ҷой пин-кодро нависед ҳам кифоя мекунад, вале онҳо бошанд ин кодро зуд сабт карда мегиранд. шояд шумо дар ин лаҳза худро ба даст гирифта онҳоро таҳдид карда мегӯед. ҳоло ба пулис занг зада мегӯям. акнун бо диққат бошед, ин бисёр доми хатарнок аст. онҳо оромона ба шумо мегӯянд то ба полис ё банки асосӣ занг зада дақиқ кунед. вақте аз телефонатон занг мезанед, хати алоқаи телефони шумо ба онҳо кушода аст. боз шуморо ба телефони худашон пайваст карда, шикояти шуморо бекор карда, гапи дар аввал гуфтаи худро тасдиқ карда мегӯянд ки картаи шумо дар тафтиш аст. шумо гумон мекунед ки дар ҳақиқат дуруст будааст, аммо хато мекунед. пас аз чанде боз аз рақами аввала тамос мегиранд то маълумотҳои шахсиро диҳед. шумо ки ба канали роҳнамо подписатсия карда видеоашро дида огаҳ шудаед, мутмаинам ки маълумотҳои шахсии худро ба одамони ношинос намедиҳед. акнун ин маслиҳатҳои моро оиди бехатарӣ гӯш карда худро аз чунин фиребҳо эмин доред. якум, ҳеҷ гоҳ бонк ё пулис занг зада аз шумо маълумотҳои шахсиро хоҳиш намекунад, чунки ҳамаи маълумотҳо оиди шумо дар онҳо ҳаст. рафту шумо худ муроҷиат кардед, пурсиданашон мумкин аст. агар дар ҳақиқат чунин ҳолат ба корти шумо рух дода бошад, банк занг зада мегӯяд бо ҳуҷҷатҳо ва корт ба бинои банк ҳозир шавед. агар ба пулис лозим бошед, бе ягон зангзани худашон омода гирифта мебаранд. дуюм, ягон вақт расмҳои паспорт, картаи банкомат ва чиптаҳои ҳавопайморо ба саҳифаи худ дар интернет нагузоред. сабабашро фаҳмиданӣ бошед, видеои дигари моро ҳам тамошо кунед. силкаашро дар поёни ҳамин видео мегузорам. сеюм, беҳтараш
5 دقیقه تلفن رو خاموش کرده مونید. بعد فعال کردن صورت حساب رو تفتیش کرده بینید. در صورت نبودن یا کم شدن مبلغ با طریق دیگر تلفن زود به بانک مراجعت کنید و اگر معلومات های شخصی رو پرسند در این حالت می توانید به آنها رسانید تا کارت شما رو محکم کنند. خوب دوستان عزیز، این بود چند معلوماتی که برای بخطری شما جمع نموده پیشکشتان گرداندیم. این ویدیو رو به دوستان و نزدیکان و کسانی که برایتان عزیزند حتما فرستید تا از چنین حالت ها امین مانند. خود و نزدیکانتان رو احتیاط نمایید. خدا نگهبان.